Ассалому алайкум, дӯстони азиз, обуначиҳои канали мо Насим ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар, зиндаву сарбаланд бошед. Моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак бошад. Дӯстони азиз, имрӯз 4 марти соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ мебошад. Ва касоне ки хонаҳои фурӯшӣ, мошин, хона, замин, ягон техника, аппарат, хулоса, любой чиз доред барои реклама кардан ёки фурӯхтан, марҳамат, дар ватсапи 911 32 43 ва 44 суратҳоша қатъи видеош ёки маълумотҳои пуррааш дар ватсапи мо равон кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед, дӯстони азиз. Имрӯза навор, навори беҳтарин, навори хонаҳои фурӯшӣ, ки аз ҳар минтақаи Тоҷикистон баҳри шумо реклама кардагим. Иншоалло, ки навори беҳтарин шудагиай. Ба ҳаматон, дӯстон, тамошои бо фароғат. Дастгиришон пешаи лайкҳоро бизанед, иншоалло, ки беҳтарин мешавад. Салом, дӯстони азиз. Касоне ки бор дошта бошед, марҳамат, ба ширкати акаи Парвиз муроҷиат кунед. Борҳои шуморо аз Москва ва Московская область гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. Дӯстони азиз, ин бародармона як сол шид мо рекламаш кардесем. Алҳамдулилло, ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкилӣ ва 100% одами боварнок мебошад. Марҳамат, аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. Дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зиндаву сарбаланд бошед. Аз тарафи подписчикҳо якта аппарати семенблок ва брусчатка равон кардагианд, ки аппарат гуфтагиай истеҳсоли Россия, сифати хуб мебарорад. Комплектда чор намуд қолаб дорад, мешалка дорад ва поддон ҳастай. Адрес қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Гуфтагиай, дӯстон, ки яъне ки истеҳсоли Россия, нарша 65 000 сомониш мега. Боз муомилаи хуб дорад ва вариантҳои алишиам ҳаста, ба ягон мошин алиш карда мешавад. Дӯстони азиз, дута номер дорад, номерое ки плюс ҳафта ватсап дорад ва тариқи ватсап касоне ки, дӯстон, харидор бошед, яъне ки бизнеси тайёр ҳастай. Аппарати семенблок, ҳам семенблок мебарорад, ҳам брусчатка. Аппарат гуфтага, ки оригинал, чиста истеҳсоли Россия, чор намуд қолаб дорад, мешалка дорад ва поддон ҳам ҳастай. Хулоса, фақат мегирӣ, аз пайи бизнесит мешавӣ шеринар. Марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, ана акнун мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои теппаи Самарқанд дида мебошад. Хулоса, ду дар хонаҳаи, дӯстон, дар 7 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Гирду атрофаш маҳкам, дар наздикиаш мактабу магазину больницаву масҷид ҳастай. Ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд, дӯстон. Инаи сурате ки мебинед, яъне ки дар инҷа боз як нақшаи хона ҳастай. Документҳош, гуфтем, ҳамаш 100% ҳастанд. Обуш, свет мушкилӣ нест. Нархи хонаро 560 000 сомониш мега. Боз камтараки дигар савдо дорад. Дӯстони азиз, рақамо барои тамос 977 509 50 69 қади ватсап дорад. Тариқи ватсап метавонед дар тамос шавед. Ва, дӯстон, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Носири Ҳасан. Масоҳати ҳавлӣ аз 8 сотиқ иборат аст, дорои чор дархона, ки айни ҳол ду хона комилан бо таъмир тамоман, яъне ки таъмин карда шудааст. Ду хонаи дигар бетаъмир мебошад. Масоҳати ҳамаи хонаҳо як хел мебошад, яъне ки 6,5 ба 3,5. Гирду атрофи хона маҳкам. Хулоса, аз лиҳози об ва барқ ягон танқисӣ надорад. Хона на он қадар дур аз боғча мебошад. Мактаб, бозорча, бунгоҳи тиббӣ қарор дорад. Суроға: шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Носири Ҳасан, Ориёнтир, стансия пушти чойхонада қарор дорад. Дӯстони азиз, нархи хонара 62 ҳазор доллар мега. Гуфтагие, ки баъд аз муомила бо асъори тоҷикӣ ҳисоб карда мешавад. Рақамҳои ватсапаш мондаги, марҳамат, метавонед дар рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. Ва, дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтеппа ва деҳаи Партадил мебошад. Чор дар хона ҳастай ва дар 4 сотих замин сохта шудааст. Кухни, баня дар даруни хона ҳастай ва обу свет мушкилӣ нест. Дӯстони азиз, дар наздикии хона масҷид, магазин, мактаб, больница дорад. Аз вокзали шаҳри Бохтар 3 километр дур мебошад. Гирдаш маҳкам, аловхонаи калон дорад. Як хонааш, гуфтаги хонаҳо, яъне ки якум хонааш 6,20 ба 3 метр 67-ай, дуюмки хона 5 метр ба 3,55, сеюмки хона 4 ба 3,55 ва чорум хона бошад се ба, яъне ки 3,67 дар 3,20. Калидори калон ҳам дорад. Дӯстони азиз, нархи хонаро 450 ҳазор сомон мегӯяд. Марҳамат, метавонед дар рақами рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ва, дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсапи мо ҳастанд барои реклама кардан. Кадоме ки хонаҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, замин, ягон техника барои реклама кардан ё ки фурӯхтан дошта бошед, марҳамат, дар ватсапи мо суратҳоша қатъи маълумотҳои пуррааш дар роҳӣ кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Ина, марҳамат, дӯстон, 911 32 43 ва 44, марҳамат, дар ватсап нависед. Дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, шаҳраки Уялӣ, аз бозорча гуфтага ки 1 километр дур мебошад ва аз беморхонаи Уялӣ 800 метр дур. Свет дорем, обам ҳастай. Хона 8 сотих замин, се хонаи тайёр, душ дарунашта, термикс дорад, кондитсионер, холодильник дорад, кухняам ҳастай. Зимни комната только фундамент дорад, тамом. Ошхона, ҳоҷатхона дорад, подвал дорад, 1 метр 70 сантиметр бетони, бетонаш гуфтагиай. Боз ду хонаи дигар, як коридори дигар, фундаменташ рехтагӣ тайёра, орам гуфтагие ки подарка. Нархша 500 000 сомонаш мега. Аз номи сомонаи мо, дӯстон, салом расонед, иншоалло ки боз савдо мешавад. Деворош гуфтагие ки газоблок қатъиай, забор маҳкам, ҳамаш дар ҳолати беҳтарине. Хулоса, ҳоло худам зиндагӣ кардесам, фақат метро зиндагӣ мекунӣ. Рақамҳои ватсаби соҳиби хона мондагиай, метавонед ба рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат. Ва, дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур. Хона хулоса, дӯстон, барои зиндагӣ кардана тайёр. Ина, марҳамат, дар он бинед ки ремонти чӣ хеле хуб кардагиай. Нашоди обу свети ҳеҷ гуфтагӣ нестай. 4 сотих замин ва чор дар хона ҳастай. Дӯстони азиз, нархша 110 000 сомониш мегӯям. Марҳамат, рақамҳо барои тамос 901 25 19 98 қади метавонед муроҷиат кунед. Ва, дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқоноводи д. Хона гуфтага ки аз пеноблок сохтагиай, ремонти нав, ошхона, анҷомхона, ҳаммом ҳамааш бо семблок қади бардоштагиай, болош маҳкам кардагӣ нестай. Дӯстони азиз, нархша 350 000 сомониш мега. Чор дар хона ва дар 5 сотих замин сохта шудааст. Гирду атрофи хона маҳкам. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 934 00 89 78 қади метавонед муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин. Дӯстони азиз, инак хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи дорад дар шаҳри Кӯлоб. Се дархона ҳаст ва дар 8 сотих замин ҷойгир шудааст. Хона гуфтагӣ, ки дар боғча қарор дорад, 8 сотих замин бошад. Хона ҳоло нотамом ҳастай, атрофаш маҳкам нест. Се хона, якто таҳхона ва якто долон дорад. Баня дар даруни хона. Нархи хонаро 130 000 сомониш мегӯяд, дӯстони азиз. Боз, иншоалло, ки камтарак дигар савдо дорад. Рақамҳо барои тамос 985 64 81 91 қади. Ба ҳамин рақамҳо, дӯстон, метавонед занг бизанед. Ва, дӯстони азиз, инак ҳаштумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои поёни Корвонда қарор дорад. Духонага квартира дар якум этаж, гуфтони дӯстон, 45 квадратный метрай. Нарша 440 000 сомониш мега. Ремонтҳои беҳтарин кардагиай дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, духонага, 45 квадрат метр. Рақамҳо барои тамос 205 68 89 89 қаде метавонед муроҷиат кунед. Ва, дӯстони азиз, ин охирин эълон ҳастад дар навори имрӯза. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. Духонага дар якум этаж, масоҳати хона бигӯем 65 квадратный метрай. Нархша 440 000 сомониш мегӯяд, дӯстони азиз. Рақамҳо барои тамос 900 00 02 47 қади метавонед муроҷиат кунед. Ва, дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Лайкҳоро бизанед ба хотири меҳнатҳои мо. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. Хайр, то наврӯ оянда, дар паноҳи Аллоҳ бошед.